سلام علیکم. مردم غریب تاجیک نام من ایوب. امیدوارم خوب هستی. ایمینا شما را میگم مردم غریب تاجیک. برای که من فهمیدم نمیروز که 68% просмотри сайтои запрещено на затё дар Ҷумҳурии Торикистон и дар Российской Федерации просмотрш дар территории Российской Федерации буда. Эҳтиёт бошед. 6 сайти на затё дар проверка ҳастанд. 6 сайт. Ман кӯшиш кардам ки дар территории Российской Федерации и 6 сайт бояд крес монда шавад, маҳкам карда шавад. Имрӯз як юрист гапи хеле хубе зад. Почему мега? Вақте ки ИГИЛ терроризм эълон кардан, запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Торикистон, сайтои интернетшон кор намекунанд, маҳкам аст. А барои чӣ назатё терроризмшон эълон кардан дар территории Российской Федерации, ай сайтошон кор кеса. мардими ғариби тоҷик, хоҳиш мекунам аз шумо эҳтиёт бошед. эҳтиёт ними ҳаёт. мардими ғариби тоҷик, ё ҳаромо оромии миллата намехоҳанд. вақте ки навишестен комментарияда ки муҳаммад иқбола одам дорад, ай кремл. дӯстони азиз, асри 21 чӣ метавонад ӯй кунен? мардам, далбаёб одам гапи намура бовар мекунад. одам ай кремл одам дорад. изо намекашем ки комментариёро менависем. дӯстони азиз, эҳтиёт ними ҳаёт. иншолло мо сайтои иёра крес хоҳам монд. ман ду заявление пешниҳод карда ҳастам. имина назарат ёда и группаи 24, чихе ки шумо мегӯед группаи 69. ози имина сайтои назаратё да проверка ҳастанд. кӯшиш кардем ва мо кӯшиш кардем ки касе ки дастгирӣ мекунад, мо пешниҳод карда ҳастем, касе ки дастгирӣ мекунад, касе ки аз территорияи Российской Федерации фарқе надорад чанд симе ки роӣ мекунанд, бояд ай 15 сол боло пишти панҷара бурда шавад. чихеле ки буданд даҳо ҳазор одамое ки именно аз территорияи Российской Федерации ИГИЛа запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Торикистон пул рӯй карда буданд, ҳамаш ай 15, 18, 20 пажизн пишти панҷара бурданд. аммо ҳамра талаб дорем ки касе ки ёрдам мекунад, касе ки дастгиришон мекунад, комментариёи хубшон менависад, бояд ай 15 сол боло пишти панҷара бурда шавад. бале дӯстони азиз, насиб боша ғӯлӣ мебароем ва шампанский хоҳем ӯй кард. кӯшиш кардам. бо мегӯям дар охири гапам, эҳтиёт бошед. мардими ғариби тоҷик, ай пишти зиндагӣ чӣ? шукри и ватан кунед. и ватане ки имрӯз ором аст, обод аст ва пешравӣ дорад. шукр кунед. бо мегӯям то и ҳаромзодо озодии шуморо намехоҳанд, ё мехоҳанд ки пишти панҷара баранд шуморо. бо мегӯям вақте ки иқбол мебирояд изоно кашида мегӯяд ки шумо мард бошед, подписаться кунед, комментария бинависед, дар эфиро бубуроед, қатъи мо гап занем. но вақте қабидантон як мард нехтон ҷавоб битен. фикр кун ба гапаш. фикр кунед ба гапаш. ки будааст? фикри модари падари пиртака. нами 200-300 нафаре ки мара тамошо мекунен, мешиносенам, дарум туф кунен. ҳаст комментариё ки кори киси ки мардими тоҷика редо бисо мешавад, правека бисо мешавад, ҳичи намешавад. касе ки дастгирӣ мекунад,
ایلان پدرم باشه، مادرم باشه، کسی باشه نباشه دستگیریشون میکنن، سپانسوریشون میکنن. ای 15 سال پشت پنجره باید بوده شود. در من پلیوات، من توف کلگی هستم. و آدم نیستم، آدمی سوق. نه خود تروریستم دستگیری کنی، نه خود. و آدمایی که میبروین مادر شما را، خواهرای ما و شما را هر گپ زدیستن. آدمایی که میبروین میگن تاجیک معنا آینده نداره. پرانستا شما گپای میادم اهمیت بده چی میگه؟